Ассалому алайкум, тамошобинон ба ҳаводорони канали мо. Имрӯз мо ҳастем дар бозори Корвон, сеюм дарвоза, Мираж. Апаи Дилбар гуфтанӣ ҳаста, як кас ҳаминҷа да бисёр инсони хубай. И кас фақат худаш бора мезанад ай Туркия. Хеле чизои новинка овардагиай. Марҳамат, дар борааш ҳози гап мезанад, шумо гӯш кунед. Касе ки доставка дар кор мешава, чизи тоза дар кор мешава, касида марҳамат, занг бизананд, мо доставка дорем. Марҳамат, гап занед, апа. И чияй, чанд сумай, чот, чандум размерай? Валерошка, ин размерои калон аст, чисто шерсти тозаан, 1000 сомон нархаш. Се размер, размерои калон калон, то 56-ум размера. То 56-ум размера дорад. Номи и чия ира куртка? Валеро. Валеро жемпери, валерошка. Жемпери, валерошка. Валеро жемпер. Инаҷада бо дорен, вайш чия? Иноям жемпер, ино свингер. Свингер, ҳа? Да, ин свингер гуфта наметавонам. Анака свингера ҳоз на свингершо намегира. Иҷада апамон чизора худаш мезана. Як бори дига такрор мекунем, ки апам ҳами боре ки меёра, дар ҳами меоен, ҳами зданира як бори дига номша бигӯем. Мираж да сеюм дарвоза меем, дуюм этаж мебуроем. Дуюм этаж биромадем, ҳами чизо ҳастай. Свингерои дароз. Свингери дароз. Остин дароз, размеруш то чор XL ҳаст. То чор XL. 700 сомон. 700 сомон, турецкий тоза. Турецкий тоза, новинка бу. Новинка. Ин чизе ки шумо дидестен, апамон ручной овардагия, ба дастқати. Жемпер, кардиган шерстяной, размерои то ду се XL ҳаст, барои ёшо, арӯсо. Салом алейкум, 700 сомон. 700 сомон нархшана? Да, а бозор арзон нархҳои моҳо. Ина нархи апам аз бозор арзон будааст. Касе ки мисол мехоҳа. Ангорка кардиган. Ангорка кардиган то размери Клаудия. Чанда? Ин размери то сея. То се? То сея. То се XL доштааст? То се XL, ангорки тоза. Ангорки Ё тоза. чанд сум, апаҷон? Ва ё 400 сум. Не, у кунҷак будагита. Ҳами кунҷак будаго, ана ҳамеш Ламираж фирма. 400 сомон. Ана дар бораи ё гап зани, напа. Ё чӣ ном дорам, намедонам, якта. Так, безрукавка, баллоновый, пасташ велюровый. Ино размери то 4 XL ҳаст. Новинка. 650 сомон. 650 сомон нарх доштааст. Мана дарозаш ҳаст ҳамина. И дарозам ҳамин нарха ё ки бо? Не, дароз қимматтар, 750. 750 сомон. То размери чанда дорем? То 4 XL ино. То 4 Размери XL. Большая мерка ино. Размери Барои баша. а, калон калон одамо ба мешуд, фарби баямо. Вай баям. Вызвала ба. Бо поступление мешуд. Вай карда. Ин куртуҳоя нишон ти. Немецкий. Бадр. Безрукавка. А, дароз, новинка, крылышко. 600 сомон. 600 сомон. Размеру то 4-5 XL. То 5 XL. Чӣ боду новинка доре, нишон тена. Новинка, мана куртуҳои новинка. Не, Гаденза. куртуҳо? Ҳа, куртуҳо гаденза, новинка. Гаденза. То чандум размер дор? Як ча метавонем оварда? Ино то 52-ем размера, ин то 54 мешуд ино куртуҳо. То 54 размера Новинка, дорем, ҳа, а? То 54. 54, 56 баям мешуд. 54, 56 таям меша. Новинка гаденза. Ин нархаш чанд будааст? Ин нархаш 550 сомон. 550 сомон. Турки А тоза. бозор арзон, ҳа. Аз 100 бозор? сомон, 100 сомон ман арзон кардаги а бозор. Зинда боше. Чандта моделаш доред? А ино Моделаш бисёр, се а? хел модель. Се хел моделаш Се хел будааст. модель. Аҳа. Ана и тараф чия? Не, не, беҳад хушро намер, як чафуроро. Ино Ламираж. Анам якуми шафуро, анам димса, аю тараф, аю Дюма. тараф. Не, анам, анам, о, всё. Гилиш нағз будааст. Ага. Курта шерстяной. Ламираж. Ламираж? Да, ин Ламираж. Ким чӣ хел Ламираж, а? Хели Ламираж жемпри буда, я? Ҳозир жемперашам буровардаги Ламираж. Куртои велюровешон ҳаста ва Не, барои ки ман хеле Ламираж якум бор дидистам. И чӣ хел Ламираж? Хеле ранги чӣ? Магазин Ламираж. Не, Шерстяной. Фирмаш Ламираж. Фирма Ламираж. Худи шерстяной. А, материал чистра. А, материал шерсть. Бо ман фикр кардам, ки чи? Не, Материал Ламираж, не. Фирмаш Фирма Ламираж. Ламираж. Навистаги гарданаш ба Ламираж. А, фирмаш Ламираж будай. Да. А худиш шерсти тоза. Шерсти тоза. Зинда боше. То се икселя. То се иксела дӯст Да. аст. Ну, как молодежный рафсаста. Беҳад зур. Нархшон чанд буд? Ино 400 сомон. 400 сомонӣ нарх доранд. Ина чандта расцветка доранд. Гулошонам ҳар хелаҳай. Инра касе ай пеш бина, баъд мефаҳмам. Мулоима кан. Да. Размерашона хай нагуфте, на А, размерашона. Размера то се гуфтам. Бо мебиёд боро, мана ми як дури се рӯз пас бор мебиёд. Бо як Тои ду рӯз. шерстяной. Анаи сиёҳ ҳам ҳамин нарха, на? Ҳамеш як нарха. Як бор дигар нархша такрор ку, ба тамом. 400 сомон. 400 сомонӣ, а? Марҳамат, каси харидора, борои тозаи туркида ҳавас дора. Инам ҷамъия апай Дилбар суроғ мекунен. Дии сеюм дарвозаи Корвон, дуюм этаж мебуроен, чӣ дора? Лестница дора. Анами апама суроғ кунен, апай Дилбар. Сразу меёбен, чизои тозаи оригинали туркира шумо дастрас мекунед. Касе ки дар канал обуна нест, марҳамат, обуна шава. Касе ки обуна шудагӣ, комментарияда бинависа, ки ами апай Дилбар бор гирифтагӣ ҳастен. Шумо гирифтагӣ бошен, чӣ хел биромадагӣ маълум мешавад, дар комментария нависем. Боқӣ сарбаланд бошем, видеоҳои нави моро интизор шавед.